дар ин нишасти хабарӣ дар душанбе мақомоти кумитаи кор бо занон гуфтанд ҳарчанд дузанагӣ дар тоҷикистон вуҷуд дорад, аммо шикояте аз ин амали ғайриқонунӣ ба онҳо нарасидааст. мо ҳарчанд медонем ки умуман дузанагӣ дар ҷомеаи мо ҳаст, мутаассифона дар 6 моҳа ягон маротиба аз болои дузанагӣ масалан шахсияте ба мо муроҷиат накардааст. дар тоҷикистон барои полигамия ва ё бисёрзанӣ аз ҷаримаҳои бузург то 2 соли зиндон муқаррар шудааст. вале бо ин гуноҳ кам касоне паси панҷара мераванд. паёмадҳои дузанагӣ дар тоҷикистон зиёд дида мешаванд, аз ҷумла дар кӯча мондани ҳамсарони дуввум ва ятимон. шабнам яке аз чунин ҳамсарон аст. ҷои истодан надорам, ҷои рафтан надорам. ман намедонам се кӯдаки майда қади куҷо бурам, чӣ кор кунам. модари ман худаш 1 сол шид бемор дар рӯи ҷогаҳ хоб. мисли шабнам дар тоҷикистон ҳазорон нафар аст, вале ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқи занон мақомот мушкилоти бисёрзаниро нодида мегиранд. айни замон мушкилоти иҷтимоӣ ва аз ҳам пошидани хонаводаҳо ин мушкилро зиёдтар кардааст. дар ин нишаст гуфтанд ки дар ним соле ки гузашт тақрибан 6500 мавриди ҷудо шудани ҷуфтҳоро сабт карданд, ки нисбат ба 6 моҳи соли гузашта 990 ҳолат зиёд аст. азбаски занони дуввум бо шавҳаронашон никоҳи расмӣ надоранд, баъд аз ҷудоӣ ба мусибати зиёде рӯбарӯ мешаванд. на муддати 4 моҳ меша кӯдакоша на хӯрока меёранд, на там либоса, на ягон чӣ. азбаски дар тоҷикистон бисёрзанӣ ғайриқонунист, ҳеҷ оморе дар ин маврид вуҷуд надорад. ҳарчанд дар ҳар сари қадам мешунавед ки фалонӣ аз вазир то ба кадом як марди оддӣ 2 зан дорад.